барномаи қанд зан аз Салом ТВ давом дорад ва ана ҳамин бачае ки имрӯз назди ман баистодааст мехоҳад дар барномаи қанд зан иштирок кунад. Наздиктар биёед, ман намехӯрам ва намегазам. Наметарсида шумо. Саломат бошед. Номи шумо чи? Аминҷон. Аминҷон, шумо барномаи қанд зан аз ТВ Салом тамошо мекунед? мебинам. хеле нағз аст. ба шумо маъқул? зӯр қандата зан. Набошад шумо ҳам мехоҳед низ шумо ба мо қандата зан гӯем? хай ду баробар гӯйтам қандата зан гӯтеку. ин аз шумо. Агар шумо ғолиби ана ҳамин барномаи мо шавед, чӣ бане? Мо шумо ба ҳам қандата зан мегӯем ва ба шумо мукофот пулӣ медиҳем ва албатта тӯҳфаи мо аз молочная радость ҳамкори барнома ба шумо албатта медиҳем. шумо розӣ ҳастед аминҷон? Набошад шумо кити як бозӣ мекунед аминҷон. ҳозир ман шумоя 20 бор ана ҳамин чӣ мегӯяд чарх мезанонам ва шумо бояд ана ҳамин рачаи сурха дидосидми? ана ҳамин рачаи сурх ки то ана ҳамҷо ман рафта меистам, то назди мана шумо бояд ана ҳамин рачкити рост равед. ягонҷоба нағелида, ин тараф нарафта, почак рост бояд равад. аминҷон шумо метавонед? метавонам, бале. шумо розӣ ҳастед? Набошад аминҷон мо ба шумо 5 сомонӣ медиҳем агар шумо ғолиб бароед. шумо розӣ ҳастед? хай ҳаракат мекунем. 5 сомон розӣ ҳастед? аминҷон ба 5 сомон розӣ аст ва имрӯз барномаи қанд зан давом дорад ва ана ҳамин аминҷон ҳозир 20 бор дар ана ҳаминҷо чарх мезанад ва ба назди ман меравад. Набошад ман аминҷон рафта меистам, бачаҳои мо 1 2 3 гуфта мешуморанд. албатта рафтем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. аминҷон як юлабоен чағ зад ва аминҷон назди ман биё. аминҷон душвор набуд? не аммо ҳаракат. шумо ҳаракат аз худо баракат мегӯянд. албатта аминҷон, лекин ту қандата зан. аминҷон қандата зан. гуфти худатон мо ин ду бор гӯйдеку мо. амина ду бор гуфтам. ҳозир ман ду бор гуфтам, сеюм борша агар гап занам ту хазор мешӣ аминҷон. барои ҳамин ман ду бор мегӯям ки қандата зан аминҷон. лекин ман дида истодам ки худе ки бисёр амихел чағ зада амихел раи рост кити рафтагӣ. не имрӯз акун чата тавизиёт деку. саломат бош аминҷон. ман ана ҳамун 5 сомонӣ ки ваъда додагӣ будам барои ту ва ана ҳамин 5 сомон ва ана ҳамин сирни палочки аз ҳамкори Салом ТВ молочная радость, ин ҳам барои ту тӯҳфа аст аминҷон. ва мехостам аз ту пурсам ки ягон дархостат ё ки ягон хоҳишат бошад аз Салом ТВ. марҳамат, гап зан. ман аввалинаш саломи худро ба ҳамин ширкат мерасонам кушодагӣ. баъд хай ба ҳама саломи худро мерасонам. саломат боши аминҷон. ягон клип ё ки имрӯз зодрӯз аст аминҷон. саломат бош аминҷон. мо туро табрик мекунем ва набошад 4 бор маротиба қандата зан аминҷон мегӯем, чунки аминҷон имрӯз зодрӯз дорад. илоҳим сад бабур аминҷон ва ҳамеша саломат обод бош ва ҳамон вақт ана ҳамихел раи рост кати, ана ҳамихел рост ра гард ҳаётат ба. саломат бош аминҷон. мо албатта кӯшишу ғайрат мекунем ки Салом ТВ барои шумо хизмат кунад. барномаи қанд зан давом дорад. инак буд аминҷон, ғолиби барномаи мо.